дар ин дарс ду саволи дар бораи синну солҳо кор кунем, масъалаҳо дар бораи синну солҳо ва чӣ хел бояд кор карда шаванд. Мисолро хонем. Боз як бор такрор мекунам. Ин мисолҳо аз сомонаи маркази милли тести намунаи саволҳо гирифта будам ва онҳоро кор карда истодам. Синни Шокир ба 2/7 ҳиссаи синни падараш баробар аст. Шокир 12 сол аст, падари Шокир чанд сол аст? Яъне 2/7 аз 7 2 ҳиссаи синни падараш баробар аст. Шокир 12 сол аст. Акнун нигоҳ кунед, барои ин саволро кор карда биёин тасвир кунем. Синни падар, синни Шокир синни падарро ба 7 қисм ҷудо кардам. Биёем ки 7 қисм ҷудо карда 1 2 3 4 5 6 7. Синни падарро ба 7 қисм ҷудо кардан. 2 қисми он ба синни Шокир баробар аст. Яъне 2 қисми он ба синни Шокир баробар аст. Якум ҷумла гуфтагай, синни падарро ба 7 қисм ҷудо кардан, 2 қисми он ба синни Шокир баробар аст. Ва дар дуюм ҷумла мегӯянд ки Шокир 12 сола аст. Яъне ин 2 қисм Шокир, соли Шокирро медиҳад. Яъне Шокир чанд? Шокир 12 сола аст. Акнун нигоҳ кунед, агар Шокир ба 2 қисм 12 сола барад, ҳар як қисми он ба чӣ баробар мешавад? 12 тақсими 2 ба 6 солагӣ. Ҳар як қисм ин 6 солагӣ аст. Шокир 12 сола, 2 қисми ҳиссаи падар баробар аст. Яъне агар як ҳисса гардим 6 мешавад. Яъне ҳар як ҳисса ин ба 6 баробар мешавад. Чӣ хеле ки мебинед, мо 7 ҳисса дорем. Дар охир чӣ кор мекунем? 6 зарби 7 баробар мешавад ба 42. Яъне ҷавоби дуруст 42 аст. ба саволи дигар гузарем. Падар аз писар 4 маротиба калонтар аст. Пас аз 20 сол ӯ аз писараш 2 маротиба калонтар мешавад. ҳоло падар чанд сол аст? Ин намуди саволҳоро нависан агар нақстар мешавад, яъне барои худатон дидан. Чӣ кор мекунед? ҳарф медем, мегӯем ки 2 кас аст. Менависам падар ва писар. Ман 2 шахс дорам дар сол, падар ва писар. Ва солҳоро онҳоро намедонам. Лекин якум ҷумла чӣ мегӯяд? Падар аз писар 4 маротиба калонтар аст. Агар ман гӯям ки писар бигзор x сола бошад, x сола аст, падар баъд чанд мешавад? 4x мешавад. ин аз якум ҷумла. Писар x сола буд, падар аз писар 4 маротиба калон мешавад. нигоҳ кунед, пас аз 20 сол ояндаро ки мегӯяд пас аз 20 сол мо ҷамъ мекунем. Яъне писар агар x сола бошад ҳозир, пас аз 20 сол агар гузарад, чӣ кор мекунем? Ҷамъ мекунем. x ҷамъи 20. Албатта ки падар ҳам 4x буд, чӣ мешавад? 20 сол мегузарад, 4x ҷамъи 20 мешавад. лекин баъд аз 20 сол чӣ мешавад? Падар албатта калонтар аст. Падар аз писар 2 маротиба калон мешавад. Падар аз писар 2 маротиба калон мешавад. Чӣ маъно дорад 2 маротиба калон шудан? Яъне агар ман писарро ба 2 зарб кунам, ба чени соли падар баробар мешавад. ин ҳамон маъно дорад. нигоҳ кунем, бояд бор пас аз 20 сол, агар пас аз 20 сол ояндаро дар ҷамъ мекунем. Агар пеш мегуфт, яъне пеш мегуфт, таърихро ба назар минуса мекардем дар ин вақт. баъд ҷумла мегӯяд ки ча мегӯяд? 2 маротиба калон мешавад. нигоҳ кунем, падар ҳама вақт аз писар калон. Инҳо ки барои баробар шуданд, чӣ кор мекунем? 2 зарби писар, яъне 2 маротиби писар ба синни падар баробар мешавад. Пас аз 20 сол писараш 2 маротиба калонтар мешавад. Падар. Ва баъд ин нигоҳ кунед, муодила ба вуҷуд меояд. Муодиларо кор мекунем. Биёин қавсҳоро кушоем. 4x ҷамъи 20 дар ин тараф қавсҳоро агар равон кушом, 2x ҷамъи
40 мешавад. ва агар ин модулро мо кор кунем x-ҳоро ба як тараф, рақамҳоро ба як тараф чӣ мешавад? x-ҳоро биёем ба тарафи чап гирем 4x минус 2x ба тарафи рост 40 ва рақамҳо минуса мешавад. баъд ин чӣ мешавад? 2x баробари 20 ва x баробари 10. яъне x баробари 10 чӣ маъно дорад? яъне писар 10 сола буд ва падар 40 сола буд. оё баъди 20 сол ҳамин чӣ дуруст мебиёд? яъне ҳамона санҷем баъди 20 сол. баъди 20 сол дар инҷо писар ва падар. баъди 20 сол чӣ мешавад? баъди 20 сол писар 30 сола мешавад, падар ки 40 сола буд, баъди 20 сол чанд мешавад? 60 мешавад. акнун бинед падар аз писар ҳам дар ҳақиқат 2 маротиба калонтар мебошад. яъне ҷавоби дуруст 40 мешавад.